оғози фаъолияти радиои садои донишгоҳи миллӣ дар баробари комилсозии фазои иттилоотӣ барои донишҷӯёни факултаи журналистика ва дар маҷмӯъ ҳайати илмию эҷодии донишгоҳи миллӣ имконияти мусоидӣ дар шакли амалӣ таҳия ва пешниҳоди барномаву гуфторҳои радиоиро фароҳам меоварад. нахустин барномаи озмоишӣ таҳти унвони тараннуми истиқлол дар ҳаҷми 50 дақиқа дар радиои нав аз ҷониби донишҷӯён омода ва пахш гардид. мин баъд радиои мазкур бо номи садои донишгоҳи миллӣ фаъолият намуда мавҷи он берун аз ҳудуди шаҳраки донишҷӯён дар аксар минтақаҳои наздикии шаҳраки донишҷӯёни донишгоҳи миллии тоҷикистон низ фаъол мебошад. воқеан доштани мавҷи хоса ин орзуи чандинсолаи устодон ва донишҷӯёни факултати журналистика буд. хушбахтона мо ба ин рӯз расидем. ин мавҷи хосаи мо ки дар диапазони 95 пахш мешавад, ин ҳарчанд ҳоли ҳозир маҳдуд аст, фикр мекунам ояндаи наздик бо касби бештари таҷрибаву малакаи донишҷӯёнамон ин мавҷи саросарӣ мешавад ва гӯем ки ин мавҷ ояндаро месозад, чунки оянда аз ҷавонон аст ва вобастаи ҷавонон аст ва пешрафту шукуфоии тоҷикистони мо ҳам аз ҷавонон вобастагии калон дорад. ба фаъолият оғоз кардани радиои садои донишгоҳи миллӣ натиҷаи ҳамкорӣ ва тадбирандешии кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва донишгоҳи миллии тоҷикистон ҷиҳати омода кардани кадрҳои лаёқатманди риштаи журналистика мебошад. ба студияи таълимии телевизион ва радиои факултаи журналистика ворид гардидани дастгоҳу таҷҳизоти пахш дар мавҷи алоҳида диапазони 90,5 FM пахш шудани барномаҳоро имконпазир гардонид. студияи факултати журналистика аввалин студияи таълимӣ дар тоҷикистон буда бо сохторҳои кумитаи телевизион ва радио ҳамкорӣ хуб дорад. студияи таълимӣ қабл аз ҳама воҳиди таълимиест ки дар он асосан машғулиятҳои амалӣ гузаронида мешаванд. студия имрӯз бо дастгоҳҳои муосир таъмин буда устодони ботаҷриба ба шогирдон дарс мегӯянд. акнун фурсате аст ки дастгоҳҳо пурсамар истифода бурда шаванд. дар шакли нав фаъол шудани студияи радио имкон медиҳад ки навгониҳои таълимӣ дар асоси меъёрҳои муосири ба амалия нигаронидашуда ҷорӣ шаванд. омӯзиш ва таҷрибаи амалӣ дар давоми таҳсили донишҷӯён сурат мегирад ва онҳо имкон пайдо мекунанд ки дар ҷараёни истеҳсоли маводи аудиоӣ иштирок намуда бо такмили таҷрибаи назариявию амалӣ мутахассиси ҳирфаӣ гарданд. дар рӯзи фаъолгардонии радио ҳамоиш баргузор гардид ки дар он усулҳои беҳтару хубтар барои мондани кори радиои навтаъсис бо ҷалби мутахассисони соҳа мавриди баррасӣ қарор дода шуд. раҳбарияти кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон омодагии худро ҷиҳати дар оянда мусоидат намудан дар тайёр намудани мутахассисони соҳаи журналистика таъкид намуданд. нақши воситаҳои ахбор аз ҷумла радио дар худшиносиву ваҳдати миллӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ боз ҳам муассиру омӯзанда мебошад. ба фаъолият оғоз намудани радиои донишгоҳи миллӣ дар мавҷи 90,5 FM имконият медиҳад ки ҳамарӯза ба воситаи ин расона устодону донишҷӯён аз рӯйдодҳои ҷаҳон бохабар ва аз фаъолият, орзую ният, андеша ва нақшаҳои ҳамдигар воқиф гардида ба ҳамдигар маслиҳат диҳанд. муҳимтар аз ҳама донишҷӯён бо такмили таҷрибаи назариявию амалӣ метавонанд ҳамчун мутахассисони баландихтисоси соҳа донишгоҳро хатм намоянд.